در این دنیا غنیمتم ای دوست پدر مادر. Ассалому алайкум, обуначиёни канали ман хуш омадед. Лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. Инак блоги мо оғоз мешавад. Дар номи мавзӯъ воҳима кардем, гуфтем Дахшат, яъне хостем ки шуморо ба блоги худ ҷалб кунем ва шумо вақте ки сарлавҳаи тумтароқро дидед, ба блоги мо марҳамат кунед. Аслан ман мехостам ки бисанҷам, оё бо ин хелномҳои тумтароқ ман метавонам ки просмотрро зиёд бикунам. Хушомадед дӯстони азиз, ҳамеша хурсанд бошед. умедворам ки дар канали ман дар сообщества қиссаҳои гуногуни зиндагӣ ки аз ҳаёти одамон гирифта шудааст тамошо мекунед. Ва инак блоги мо барои шумо оғоз мешавад. Сарбаланд бошед, бо мо бошед. Ин дар кӯчаҳои Олмон аст. Шумо бисёр хоҳиш кардед ки дар кӯчаҳо гап зада бо шумо мо блоги худро яъне пайваста бубарем. Дар имрӯза блог барои шумо мо чиро пешкаш мекунем? Дахшат, он комментариҳое ки ҳақорат аст. Ҳамаи ҳақоратҳоро мо маҳкам мекунем дар даруни ютуб ва дигар касе наметавонад ки чунин комментария нависад, яъне он гапҳои ҳақорат даррав ба ҳамон қутии сиёҳ яъне пайваст мешавад. Бо мо бошед, блоги мо сар шуд. салому алайкум як бори дигар дӯстони азиз, саломат бошед. бисёр гап задем ки комментариҳода масалан суханҳои фаҳш менависанд, суханҳои бад. Мо чӣ кунем ки ҳамин комментариҳо вақте нависанд, яъне ҳамон лаҳза удалит шавад? Мо чӣ кор мекунем? Як сир дора, марҳамат тамошо кунед то охир. Касоне ки блогере, касоне ки аккаунт доре, ягон видео мондагӣ ҳатман шумода комментарияда гапи бад менависанд. Дар ютуб чӣ хел онро бояд ҳамин хикат ки пайдо нашад, яъне суханҳои калидида ҷо мекунем ва дигар он нафар наметавонад ки суханҳои фаҳш нависад, он ҳамон лаҳза ба чорнӣ меравад, ба қабристони ютуб. марҳамат тамошо кунед. Барои ин чӣ кор мекунем? Ё компютер доштан дар кор, ё ноутбук ва ё дар телефон менависе. чун ҳамешагӣ мо ҳамаи шумода ёд додагем, аллакай аз ёд медоне полная версияи ютуб, яъне ки ютуби умумӣ мешавад тоҷикикати, яъне дар компютер чӣ хеле ҳаст, дар телефони шумо пайдо мешавад. вақте полная версияи ютуб мекунед, нами болора дидед, инами аватаркатон амбира зер мекунед мои канал, яъне ки ба каналатон меравад. ин канали шумо ранги компютер. настроид вид каналара зер мекунед дӯстони азиз. ин канали ман блогери ман мебоша. мана нигоҳ кунед, иҷа бо Google Chrome пайдо меша, установид мебра, ира чақа наше продолжи да сайт на сайтера зер кунед. барои он ки оянда шумо яъне азоби рӯҳӣ накаше. бисёр одамо бисёр эҳсосиян зиқ мешаванд барои комментариҳо. и зиқ нашавед. вақте ки мекушоед, нигоҳ кунед, ина ихе мекунед, ина иҷада тавре дида истодаед, инаҳа панҷгӯша, анами панҷгӯшара зер кунед. дӯстони азиз, нигоҳ кунед. вақте ки шумо панҷгӯшара зер мекунед, меброя настройка, нигоҳ кунед хушрӯ. настройка меброя общий канал, загрузка видео, разрешение сообщества, соглашение. канала зер мекунед. основная информация меброя, расширение настройки меброя, доступность функций меброя. мо чӣ кор мекунем? нигоҳ кунед. ҳозир иҷа ключевое слово, ина тавре дида истодаед, видите ключевое слово гуфтагия. дӯстони азиз, иҷада расширение ира мо барои шумо нишон додагием, тавре ки да ёдтон ҳастай ҳамаша. оли бо як бори дига да ибора гап мезанем. доступни функсии дора, нигоҳ кунед. акнун мо асосан барои чӣ шумода нишон додастем ключевое слово чӣ мешавад? ӯ суханҳое ки бемаъни аст, сар кардем, рафтем, менависем. дӯстони азиз, бо мо бошед, менависем ва онора мо қалф мекунем. паданалат, падар лаънат, яъне ки уно дига ҳатман аломати вергул запятия муне. падар лаънат. ноширгит мекунем. руд сиёҳ мекунем. ана бо чӣ калимаи безебай? руд сиёҳ. девона мекунем.
менависем масалан бо чӣ калимое ки моро бисёр зиқ мекунад моро менависад. масалан ягон калимаҳои безеба иҷода ма шумодан то медоне дар амули вайтон нависе ки ключавои слова шава вақте ки шуморо ягон чӣ мегӯям буромада наметавонад. бо калимаи безеб чӣ ҳастай? ҳозир менависем рӯсиё ноширгит кардем, девона кардем. дӯстони азиз, акнун бо даётон биёре бо чӣ калима мумкина? масалан пидарас мекунем, калимаҳои бемаънӣ ҳастай. хайрахтон бад менависем, калимаҳое ки дар ҳақиқат бемаънӣ ҳақоратай ӯро менависе. ва тавре дида истодаед, инамо навиштема. дӯстони азиз, мо чӣ кор мекунем? инамо тайёр кардем. тавре ки дида истодаед, запятия. ҳозир иҷа бояд ҳатман вай боша, аломати велгул бояд монда шава. дӯстони азизу меҳрубон, ана иҷа менависем. бисёртар занора ҳақорат мекунанд ки брадафша ай ютуб менависем брадафшав мекунем. нигоҳ кунем, брадафшав бо мегирем вай мемонем намозотахон менависем, намозотахон менависем. бо абтарӣ мекунем бумбури бо запятия мекунем. дӯстони азиз, бо менависем ки афташабин бо запятия, яъне калимаҳои калидӣ. тавре дида истодаед, инамо ҳақоратора бо хутон хай ҳақоратҳои бемаъниро ҷамона менависем. баъд чӣ кор мекунед? сахранид. ина шумо сахранид кардед. тамом дӯстони азиз, инак дилтон пуррай. касе ҳамин калимаҳоро менависад, ҷошта қабристон мерава комментарияш ва шумо дида наметавонед. шумо ҳам хурсанд, ӯ ҳам дига яъне чӣ мешава, чихел гумтона одами бахил чихела якбора асабӣ меша, якбора сип сиёҳ меша. инак блоги мо идома дорад. дӯстони азиз, блоги мо идома дорад ва ин лаҳза барои шумо қиссаи воқеае ки рух дода буд 3 сол пештар ва ман инро рӯи қалам овардам бароятон нақл мекунам, то шумо дар зиндагиятон аз ин ибрат бигиред. фарзандони модар безор. саломат дар рӯи кати ҳавлӣ нишаста даруни тағора либосҳои ношустаро андохта каме хокаи айна пошид. аз субҳи солиҳон боз дилаш кимчихел сиёҳ шуда аз пешомади баде гувоҳӣ медод. чор писарони кӯчакаш рӯи хокдудаи дар саҳнаи ҳавлӣ рехта бозӣ мекарданду парвои дунё надоштанд. саломат либосҳоро шуста дар тори кашидаи ҳавлӣ кашол карда бо хавотирӣ ба соат нигарист. эҳе, соат 7 бегоҳ шудаасту аз Нусрат дараке нест. чаро гӯшаки телефонро намебардорад? тинҷӣ бошад. худоё, ӯро дар паноҳат бигир. саломат ба ошхона даромада шӯрбои нисфрӯзӣ пухтаашро гарм карда дастархон кушода нон оварду дар табақи чӯбин реза кардан гирифт. ҳамин вақт дарвозаи ҳавлӣ тақтақ шуду писари калонияш давида рафта дарвозаро кушод. шояд Нусрат бошад. хурсанд шуда зери лаб гуфт саломат. аммо дар дами дарвоза ду марди ношинос меистоданд. саломат давида ба наздашон рафту бо одобона салом дод. шумо ҳамсари Нусрат? бале. Нусратро ҳозир меоранд. аз куҷо? аз беморхона. чӣ шуд? боз дилаш касал шудми? имрӯз субҳ дар сари компютер ӯро хаставу дардзада ёфтем, аммо дар беморхона аллакай аз сакта қалби ҷонаш баромад. хоҳар, сабр кунед, хонаро тайёр кунед, дигар чорае надоред. умраш ҳамин қадар будааст. ба ҷуз дуои нек дигар чӣ ҳам бояд кард? ҳамаи мо ба он ҷо меравем, дер ё зуд. барои чӣ? дод нагӯеду ба тақдир тан диҳед. ин рӯз ба сари ҳамаи мо ҳаст. оҳ, хонаам сӯхт гӯед, сутуни хонаам шикаст. писаронаш пасупеш давида омада модари гирёнашро ба оғӯш гирифтанд. онҳо ҳанӯз дарк намекарданд ки падарашон якумра онҳоро тарк кардааст.
ҷасади Нусратро баъди 1 соат ба хонааш оварданд. То субҳ тамоми хешу наздикон ҷамъ шуданд. Саломат дам ба дам беҳуш мешуд. ин рӯзи вазнину тақдирсоз ҳам гузашт. Саломат иродашро ба даст гирифта ба хотири фарзандон ба кор даромад. дар беморхона рӯзона фарошӣ мекарду шабона то субҳ сари мошинаи дарздӯзӣ нишаста дарзи курпаву болишти мардумро бо нархи хеле арзон медӯхт. 4 писаронаш дар гирдаш парвона ва ғаму дарди дунё бехабар ба хоби ноз фурӯ рафта буданд. хостгорони зиёде баромаданд, аммо Саломат ба издивоҷ розӣ нашуда қасам хӯрд ки писаронашро бепадар худаш танҳо калон мекунад. ба писарони ман касе мисли падари ҳақиқиашон падар шуда наметавонад. барои ҳамин зиндагии боқимондаамонро ба онҳо мебахшам. Саломат то синни 60 солагӣ меҳнат кард, аммо рӯзе дар сари мошинаи дарздӯзӣ сараш сахт ба дард омаду аз ҳуш рафт. ӯро фавран ба беморхона бурданд. фишори хунаш баланд шуда сутунмуррааш лат хӯрда буд. ин ҳама аз меҳнати сангини шабонарӯзиаш буда оқибат ӯро бистариву фалаҷ гардонид. писаронашро то ин вақт хононда хонадор карда буд. ҳамаи онҳо баъди бемор шудани модар ҷамъ омада маслиҳат карданд ки аз ин пас бо навбат модари беморашонро нигоҳубину парасторӣ менамоянд. бо гузашти вақт саломатии Саломат хеле бад шуда ҳатто аз гап задан монд. яктарафи баданаш фалaj шуда як пояш ҳаракат мекарду халос. келинҳояш ӯро таъқиру таъна карда доимо дод зада мегуфтанд ки кай ту мемуриву ҷони мо аз ту халос шавад. акнун писарон байни ҳамдигар ҷангу ҷанҷол мекарданд ки модарашонро чӣ тавр нигоҳубин намоянд. писари калонӣ доимо баҳона мегуфт ки ҳамсари ӯ ҳомиладор асту барои нигоҳубини тифли хурдсол овора аст ва модарашро нигоҳубин карда наметавонад. писари дуюм бошад мегуфт ки ҳамсари ӯ бемор асту барои парастории хушдоманаш вақт надорад. писари савум ку бо ҳамсараш фақат дар хориҷа аст. писари хурдӣ доимо баҳона гуфта аз парастории модари бемораш мегурезад. рӯзе навбати писари хурдӣ расиду дод зада гуфт ки бегоҳӣ бо ҳамсараш ба тӯи ҷурааш даъватӣ асту вақт надорад то модарашро ба хонааш бубарад. бо бародари калониаш гап зад, гуфт ки ту имшаб модарамро нигоҳубин кун, ман ба тӯи ҷураам меравам. бародари калонӣ ҷанҷол бардост ки ӯ дар хонааш меҳмон дорад ва имкони ҷой додани модари касалиашонро надорад. агар тоочамро ба хонаи ман биёрӣ барқасдона дарро намекушоям. навбати худат аст, худат нигоҳ кун. ба ҷои арӯси навадро тӯй ба тӯй гардондан модарамро ба хонаат бар. аммо писари хурдӣ новобаста аз гапҳои бародар модарашро бегоҳӣ бо ҳамон аробачаи маёбиаш ба назди дарвозаи бо ҳашамати акаш оварду дарро тақ кардан гирифт. аммо акаш барқасд дарро накушод. онгоҳ додари хурдиаш модарро дар пушти дарвозаи бародар шинонда гуфт ки ака, ана очам дар пушти дарат нишастааст, ман рафтам, ягон чӣ шавад худат ҷавоб медиҳӣ. модар ҳарчанд гап зада натавонад, ҳам ақлаш солим буду аз гапҳои писарон бо баҳои ҷон калон кардааш гирьяаш омад. ашк аз чашмони хираи модар равон буданд. дилаш мегирист ин лаҳза аз бемерии ҷигарбандонаш. оҳ писарони гумроҳи ман, нахуд ки дили шумоён ин қадар санг бошад. ман шавҳар накарда шуморо газида калон кардам. шумоён шабҳои дароз маро бедор карда обу хӯрок мепурсидед. ман бошам хобамро ҳаром карда аз хоб мехестам. шабе сари ту дард кард писари калони оча. туро ба оғӯш гирифта то беморхонаи ноҳия пиёда рафтам. сарат дардро набинад бачаҷони ман. имрӯз маро дар танҳоӣ бекасӣ хунукӣ партофтаед наход. рисолати фарзандӣ ҳамин қадар бошад. кушо писарам даратро. лабонаш бо ҳам хӯрда беовоз нола мекард. модари зору танҳои пушти дари фарзанд мисли саги бесоҳиб партофта шуда. субҳ писари калонӣ дарвозаро кушоду модари шахшудаашро дид ки кайҳо аз хунукию гушнагӣ ҷон додааст. азизони дилу дида, ба қадри модар бирасед. дӯстони азиз, ин воқеа реалӣ буд ва ман бисёр дар ин бора навишта будам. бисёр як ҳодисаи сахт. модарони худро, падарони худро эҳтиёт кунед, онҳо барои мо ғаниматанд. чунин фарзандон садқаи модар шаванд.
иншолло ин рӯзҳо ба худашон бармегардад сазои сари занҳо. афсӯсу 100 дариғи модари ҷафо кашидаи бероҳат. подписчикои азизи мо, инак блоги мо ба анҷом мерасад. ба ҳамаи шумо саломатӣ, умри дароз. тани сиҳатхоҳонам каме ҳазл кардем аввали блог, номи бадвоҳима мондем, Дахшат гуфтем ба хотире ки шуморо ҷамъ биёрем. ҳамеша бо мо бошед. дар пиёмҳои эфирҳо марҳамат саволотона нависед. мо шуморо дӯст медорем, эҳтиром мекунем. қарсак аз ду даст аст. ҳамеша зинда бошед. дар хонатон ҳамеша гандум бошад. лабонатон пурханда бод. ташаккури зиёд барои он ки моро тамошо кардед.